салом бинандагони азиз, сархати рӯйдодҳост манзуратон аз студияи марказии радиои Озодӣ. Имрӯз 24 ноябр аз тасдиқи буҷа дар Тоҷикистон ва идомаи беқурбшавии пули рубли русӣ мегӯем. Дар ҳоле ки фурӯши барқ ба ҳамсоя кишварҳо кам шудааст, милитсияи пойтахт аз барқдуздӣ хабар медиҳад. Сафарати Тоҷикистон мегӯяд шахсияти муҳоҷире дар ҷанҷол кушташударо муайян мекунад. Тоҷире дар бозори Паншанбе барои одамони нодор меваву сабзавот тақсим мекунаду Владимир Путин заҳмати духтури тоҷикро бо медал қадрдонӣ намуд. Маркази зилзиласанҷии Амрико гузориш додааст, ки заминларзаи баробар бо 4,2 дараҷа дар наздикиҳои деҳаи оби гарми шаҳри Роғун ба вуқӯъ пайвастааст. Тибқи ин гузориш, заминларза соати 7:34 ба вақти маҳаллӣ дар умқи 10 километр ба амал омадааст. Нерӯи дақиқу маркази он дар гузоришҳои баъдӣ мушаххас хоҳанд шуд. Маркази зилзиласанҷии Аврупо ва баҳри Миёназамин ҳам ин хабарро тасдиқ кардааст. Ба тахмини зилзилашиносон, нерӯи такон мӯътадил буда набояд зиёни моливу ҷонӣ ба бор дошта бошад. Оби гарм 10,000 ва шаҳри Роғун 7,000 аҳолӣ доранд. ҷузъиёти ин хабарро метавонед дар вебсайти мо пайдо намоед. вакилони маҷлиси намояндагон палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон чанд лаҳза пеш буҷаи соли ояндаро тасдиқ карданд. Файзиддин Қаҳорзода, вазири молия, гуфтааст, ҳаҷми даромади буҷа барои соли 2022 33 миллиард сомонӣ пешбинӣ шудааст, ки дар қиёс ба буҷаи имсола беш аз 19% зиёд мебошад. Ба таври кам собиқа аст, ки ҳаҷми буҷа якбора 5 миллиард сомонӣ зиёд мешавад. Дақиқ нест, ки ин қадар зиёд шудани ҳаҷми буҷа барои андозсупорандагони кишвар, ки пуркунандаи асосии буҷа мебошанд, чӣ мушкилиҳо ба бор меорад. Ба ҳар сурат, ба гуфтаи ҳамкорони мо, вакилон дар вақти тасдиқи буҷа баҳси зиёд накарданд. тафсилоти ин мавзӯъ дар давоми рӯз пешниҳоди шумо хоҳад шуд. қурби рубли русӣ дар Тоҷикистон нисбат ба сомонӣ то рафт поин меравад. Танҳо дар 2 рӯзи ахир рубли русӣ беш аз 3 сомонӣ арзон шудааст. Имрӯз Бонки миллӣ 1000 рублро бар ивази 150 сомониву 20 дирам пешниҳод мекунад, дар ҳоле ки дар охири моҳи октябр қурб ба 161 сомонӣ баробар шуда буд. Нашрияҳои русӣ низ дар бораи беқурбшавии рубл навиштанд. Ба қавли Коммерсант, агар як моҳи пеш дар биржа доллар 70 рубл буд, ҳоло 73 рубл аст. Сабаби чунин раванд ба поинравии нархи нафт, маҳдудиятҳои нави коронавирус ва буҳрони муҳоҷират дар Беларус пайванд дода мешавад. Тибқи пешгӯии таҳлилгарони рус, поин рафтани рубл метавонад то нимаҳои моҳи декабр идома кунад. Русия манбаи даромади садҳо ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон боқӣ мемонад ва тағйирот дар қурби рубли русӣ пеш аз ҳама ба хонаводаҳои муҳоҷирон ва вазъи зиндагии онҳо таъсир мерасонад. Президенти Амрико Ҷо Байден 110 кишвари оламро ба мулоқоти маҷозӣ ё худ онлайнии сатҳи олӣ бахшида ба демократия даъват кард. Ин саммит 9 ва 10 декабр бо ширкати раҳбарони давлатҳо ва фаъолони ҷомеаи шаҳрвандиву бахши хусусӣ доир хоҳад шуд. Департаменти давлатии Амрико бо нашри ин хабар рӯйхати кишварҳои даъватшударо ҳам эълон кардааст, ки дар он ҳампаймонҳои ғарбии Амрико, Арманистон, Булғористон, Гурҷистон, Молдова, Покистон ва Украина ба чашм мехӯранд. Чин, Русия, мамолики Осиёи марказӣ ва Озарбойҷон ба ин мулоқот даъват нашуданд. Департаменти давлатии Амрико навиштааст, ки ин нишаст як майдоне барои баррасии чолишҳо ва имконоти демократия аст, ки дар он ташаббусҳои фардиву дастаҷамъӣ, ислоҳот ва ҳимоят аз демократия ва ҳуқуқи башар дар дохили кишварҳо ва берун аз он арзёбӣ хоҳад шуд. шумо сархати рӯйдодҳоро тамошо доред. Тоҷикистон дар моҳи октябри соли ҷорӣ содироти нерӯи барқ ба кишварҳои ҳамсояро тақрибан 10 маротиба кам кардааст. Бино ба иттилои Кумитаи омор, моҳи гузашта нерӯи барқи Тоҷикистон ба маблағи 1,8 миллион доллар фурӯхта шудааст, дар ҳоле ки дар моҳи сентябр ин рақам ба 17 миллион доллар баробар буд. Дар маҷмӯъ Тоҷикистон дар 10 моҳи соли ҷорӣ ба маблағи беш аз 91 миллион доллар нерӯи барқ содирот кардааст, ки
нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 82% бештар аст. ширкати барқи тоҷик гуфт дар 9 моҳи соли ҷорӣ тавлиди нерӯи барқ дар Тоҷикистон нисбати соли пеш 6% зиёд будааст. ин дар ҳолест ки тақрибан 2 моҳ ба ин тараф аксарияти мардуми Тоҷикистон барқро бо маҳдудият мегиранд. ҳатто дар баъзе қисматҳои шаҳри Душанбе низ сокинон аз бебарқӣ шикоят доранд. дар ҳамин ҳол раёсати корҳои дохилии пойтахт аз мавридҳои берун аз ҳисобкунак истифода бурдани нерӯи барқ хабар медиҳанд. ба қавли манбаъ моҳи ҷорӣ танҳо дар ноҳияи Шоҳмансур 6 ҳолати барқдуздӣ ошкор шудааст. барои ин амал гунаҳгоронро ҷарима бастанд. ба бовари бархе аз коршиносон як сабаби ба дуздии барқ даст дадани сокинон гаронии нархи он ва дасти кӯтоҳи мардум аст. мақомот ҳамвора мегӯянд нархи истифода аз барқ дар Тоҷикистон дар муқоиса ба кишварҳои дигари пасушӯравӣ хеле поин мебошад. бори охир нархи барқ аз 1 сентябри имсол баланд шуда ба 22 дирам барои ҳар киловаттсоат баробар гардид. дар бозори панҷшанбеи шаҳри Хуҷанд як тоҷири меваву сабзавот барои афроди камбизоату муҳтоҷ гӯшаи хайриявӣ боз кардааст. Азия плюс дар ин бора навишта мегӯяд ҳарчанд тиҷорати Бахтиёр Нуриддинови 30 сола ва гардиши молаш зиёд нест, аммо ӯ ҳамарӯза як миқдор маҳсулоти кишоварзиро ба нафарони ниёзманд хайр мекунад. ин тоҷири саховатпеша дар суҳбат бо хабаргузорӣ гуфтааст дар гузашта худи ӯ низ ба вақти кор дар ошхонаву сохтмонҳо азоб кашидааст. бинобар ин вазъи одамони нодорро хеле хуб эҳсос мекунад. ба қавли ӯ ҳоло нафароне ҳастанд ки ҳатто қудрати харидории 1 кило сабзавот ва ё меваро надоранд ва аз ин сабаб ӯ талош хоҳад кард ки гӯшаи хайриявиро барои онҳо нигоҳ дорад. дирӯз як сокини шаҳри Душанбе ҷавондухтари 17 соларо аз ғарқшавӣ наҷот додааст. мақомоти интизомии пойтахт мегӯянд субҳи дирӯз сокини шаҳри Вадат ки касалии рӯҳӣ доштааст бо сабаби хуруҷ гирифтани бемориаш худро аз болои пули дарёи Душанбе партофтааст. дар ҳамин ҳол Сафаралӣ Ғоибов 31 сола ки манзили истиқоматиаш дар рӯбарӯи макони ба амал омадани ҳодиса воқеъ аст бо шунидани доду фарёди мардум ба таври оҷил ба дохили дарё даромада ҷавондухтарро аз об берун мебарорад. айни ҳол вазъи саломатии ҷавондухтар хуб арзёбӣ мешавад. ӯро барои гузаштан аз ташхисҳои тиббӣ дар беморхона бистарӣ карданд. тибқи омори Кумитаи занон соли гузашта беш аз 600 нафар дар кишвар қасди худкушӣ карданд. маъмулан чунин ҳодисаҳо дар заминаи муноқишаҳои хонаводагӣ рух медиҳанд. президенти Русия ба як табиби тоҷик барои саҳмаш дар мубориза бо коронавирус ордени ба номи Пироговро тақдим кардааст. табиби кӯдакона Сурайё Абдуллоева ки 35 сол собиқаи корӣ дорад дар беморхонаи марказии ноҳияи Шатури вилояти Москав фаъолият мебарад. Владимир Путин ин пизишки тоҷикро дар баробари ҳудуди 60 корманди соҳаи тиб барои хидматҳояш ба мукофоти давлатӣ сазовор донистааст. ордени Пирогов барои корнамоиҳо ба ҳангоми ироаи кӯмаки тиббӣ дар ҳолатҳои фавқулоддаву хатарнок, эпидемия ва амалиёти ҷангӣ ба табибони Русия тақдим мешавад. хабарҳоро аз Русия идома медиҳам. дар шаҳри Санкт-Петербург имсол шумораи муҳоҷирони корӣ аз ҷумла зодагони Тоҷикистон тақрибан 60% афзудааст. хабаргузории ТАСС аз қавли муовини аввали раиси Кумитаи муносибатҳои байни миллатҳо ва татбиқи сиёсати муҳоҷират навиштааст, дар 9 моҳи соли ҷорӣ теъдоди муҳоҷирон аз 352 000 нафар гузаштааст ки аз ин шумора зиёда аз 51 000 нафараш тоҷикон мебошанд. зимнан аз охири соли ҷорӣ дар Русия ба ҳамаи муҳоҷирони корӣ ва шаҳрвандони хориҷие ки барои беш аз 3 моҳ ба ин кишвар меоянд айди корти чиптор дода мешавад ки дар он изи ангушт ва акси соҳибаш сабт шудааст. фармон дар ин заминаро вазири корҳои дохилии Русия имзо кардааст. кортҳои электронӣ дар шакли корти пластикии оддӣ хоҳанд буд ва ин афғонӣ аз 29 декабри имсол амалӣ мегардад.
хабаргузориҳои русия аз муноқишаи навбатӣ ва хунини миёни муҳоҷирон дар Москав хабар медиҳанд, ки субҳи барвақти 23 ноябр сурат гирифтааст. Ба навиштаи расонаҳо, дар пайи ҷанҷол зодаи 35-солаи Тоҷикистон Иномҷон Куганов бо захмҳои корт аз қисмати кит ва пушташ ба бемористон интиқол меёбад. Яке аз дигар ширкатдорони занозанӣ ба ҳалокат расидааст. Аз ӯ Бобомурод Куганов ном бурда мешавад. Сабаби ҷанҷол ҳанӯз маълум набуда, пулис ҳамлаваронро дастгир накардааст. дар ҳамин ҳол сафороти Тоҷикистон дар Русия гуфтааст, ки то ҳол тоҷик будани нафари ҳалокшуда тасдиқи худро наёфтааст ва намояндагӣ барои маълум кардани ҳуввияти ӯ ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Русия дархост ирсол намудааст. бинандагони азиз, акнун барои шумо дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон маълумот медиҳам. имрӯз 24 ноябр $1 11 сомониву 22 дирам ва €1 12 сомониву 70 дирам таъин шудааст. қурби 1000 рубли русӣ тавре ҳам гуфтам ба 150 сомониву 20 дирам баробар мебошад, ки нисбати дирӯз камтар аст. дӯстони хубам, бо ҳамин расидем ба поёни барнома имрӯз сархати рӯйдодҳо. сипосгузорам, ки ҳама рӯза барномаро пайгирӣ мекунед. мулоқоти баъдии ман бо шумо 3 соат пас дар барномаи ахбори озодӣ аст. барори кор бароятон азизон.